бинандаҳои азизу гиромӣ, барномаи ахбор аст аз телевизиони тоҷикистон. Дар студия Санавбари Абдулҳамид. ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳайси давлати ташаббускор дар ҳалли проблемаҳои сатҳи минтақавию байналмилалӣ нақши муҳим дошта, бо роҳи таҳким ҳамкориҳои самарабахш ва муҳиму саривақтӣ тадбирҳои муосирро амалӣ менамояд. Барои муборизаи беамон бар зидди терроризму ифротгароӣ ва дигар зуҳуроти номатлуби замони муосир дар ҷумҳурии тоҷикистон нақшаву барномаҳои зиёд таҳризӣ ва амалӣ гардида, кишвари мо дар ин самт бо ташкилоту созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ ҳамкориҳои судманд дорад. шарҳи Маҳмадалӣ Сафар. ҷумҳурии тоҷикистон дар роҳи муқовимат бо хатару таҳдидҳои амниятӣ бо андешидани чораҳои дахлдор дар сатҳҳои миллию минтақавӣ пайваста кӯшиш ба харҷ дода, дар ин самт бо пешниҳоди ташаббусҳои муҳиму саривақтӣ нақши муассир дорад. бо дарки хатари терроризми байналмилалӣ, тундгароиву ифротгароӣ ба ҷомеа, ҷумҳурии тоҷикистон қатъиян зидди ин падидаҳои номатлуб дар ҳама шаклҳояш пайваста баромад карда, муттаҳидсозии талошҳои ҷомеаи байналмилалиро дар сатҳи ҷаҳонӣ, минтақавӣ ва миллӣ ҷонибдорӣ менамояд. дар ин самт қабули як қатор стратегияҳо, конвенсия ва қадномаҳо аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид, аз ҷумла стратегияи ҷаҳонии Созмони Милали Муттаҳид оид ба мубориза бо терроризм, қадномаҳои шӯрои амниятии Созмони Милали Муттаҳид, инчунин конвенсияҳои зидди террористии Созмони Милали Муттаҳид асоси муборизаи муштаракро бо терроризму ифротгароӣ ташкил медиҳанд. ҷумҳурии тоҷикистон қадномаҳои шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид, стратегияи ҷаҳонии зидди террористии Созмони Милали Муттаҳидро дастгирӣ намуда, ҳамкориро бо ниҳодҳои тахассусии ин созмони бонуфузи ҷаҳонӣ, аз ҷумла Кумитаи зидди террористӣ ва Маркази байналмилалии Созмони Милали Муттаҳид оид ба мубориза бо терроризм ба таври густурда ба роҳ мондааст. мавриди таъкиди хус аст ки ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳоди дабири кулли Созмони Милали Муттаҳидро оид ба таъсиси дафтари нав дар ин созмон, раёсати зидди террористии Созмони Милали Муттаҳид ки аз 15 июни соли 2017 пас аз қабули қадномаи дахлдори Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид ба кори худ шурӯъ кард, ҷонибдорӣ намуда ҳамкориро дар ин самт тақвият бахшидааст. лозим ба ёдоварист ки бо назардошти муқовимат бо таҳдиди рӯзафзуни терроризму ифротгароӣ дар ҷаҳон ва бо мақсади татбиқи нақшаи амалӣ муштараки стратегияи ҷаҳонии зидди террористии Созмони Милали Муттаҳид соли 2016, стратегияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба муқовимат бо терроризму ифротгароӣ барои солҳои 2016-2020 қабул гардид ки ҳадафи асосии он аз пиёда намудани маҷмӯи чорабиниҳои ба пешгирӣ ва ошкор намудани ҷиноятҳои марбут ба терроризму ифротгароӣ равонашуда иборат мебошад. асоси талошҳои муштараки кишварҳои ҷаҳонро дар ин ҷода стратегияи глобалии мубориза бо терроризм ва дигар санадҳои дахлдори Созмони Милали Муттаҳид ташкил медиҳанд. муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир яке аз сарчашмаҳои маблағгузории терроризми байналмилалӣ ва нооромиҳо дар ҷаҳон, аз ҷумла Афғонистон ба шумор рафта, барои муборизаи беамон бар зидди ин зуҳуроти таҳрикдиҳандаи терроризми ифротгароӣ аз кишварҳои ҷаҳон таҳкими ҳамкориҳои густурдаро тақозо дорад. ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайси узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ талошҳои пайвастаи хешро дар самти мубориза бар зидди таҳдидҳои замони муосир, аз ҷумла терроризми ифротгароӣ тақвият бахшида, бо амалӣ кардани тадбирҳои муҳиму саривақтӣ дар ин раванд нақши муассир хоҳад гузошт. ба фурӯш гузоштани маҳсулоти гӯштию ширӣ дар шароити номусоид ва бе доштани ҳуҷҷати тасдиқкунандаи бехатарӣ дар бозорҳои истеъмолии вилояти Суғд аз бемасъулиятии кормандони маркази ташхисӣ, бехатарии озуқаворӣ ва озмоишгоҳҳои назди бозорҳои вилоят дарак медиҳад. чунин қонуншиканиҳо аз тарафи кормандони раёсати Кумитаи бехатарии озуқаворӣ дар вилояти Суғд дар чанд бозор ва дуконҳои фурӯши маҳсулоти озуқаворӣ ошкор гардиданд. гузориши Садриддини Сироҷдин ва Баҳриддини Зоир. ин қарами партов дар кӯчаи Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд ҷамъ оварда шудааст. мавзӯи мавриди назар: бозори Панҷшанбе калонтарин бозор дар вилояти Суғд. тартибот бояд ҷорӣ бошад, аммо масъулият бар дӯши кист? ин аробаи пур аз партов дар масофаи начандон дур аз дуконҳои гӯштфурӯшӣ гузошта шудааст. бӯи ғализ, ифлосӣ ва албатта таъсири манфӣ ба маҳсулоти гӯштӣ. ифлосиҳои дигар дар дохили дуконҳои гӯштфурӯшӣ, равған ё худ чарбӯи чорво. ба гуфтаи мутахассисон ин номгӯи маҳсулот бояд дар чунин шароит фурӯхта нашавад, вале сари ҳар қадам ба чашм мерасид.
چنین کمبودی‌ها در بازار پنجشنبه شهر خوجند ضمن گذراندن یک چوره‌بینی نظارتی از طرف متخصصان ریاست کمیته بخطری عضوقواری در ولایت سوخت و مرکز ملی تشخیصی بخطری عضوقواری آشکار گردیدند. کارهای نظارتی از جانب ریاست کمیته و مرکز تامینات بخطری عضوقواری در شهر خوجند در اساس نقشه و سر چند وقت گذرانده می‌شود. ولی صاحب ملکان کارمندان آزمایشگاه نزد بازار و مرکز تشخیصی بخطری عضوقواری ولایت که همه روزه در این سمت مسئولیت دارند. به داشتن حجت تصدیق کننده صفت و بخطری محصولات باشد مشکلی دیگر است که در چندین دکان و نقطه‌های فروش بازار مذکور آشکار گردید. ما وای آگاه کردیم که اون محصولاتی که وارد شونده است البته اونها از تشخیص می‌گذارند، لیکن فیرم‌هایی که همین بارها را تقسیم می‌کنند باید به اینها حجتی تصدیق کننده بخطری را رسانند. مسئولیت احساس نمودن صاحبکاران و سوداگران نیز در این سمت حتمی است. در دیگر مغازه‌های خوراکباری شهر خوجند نیز پایمال گردیدن حقوق استعمال کننده به نظر می‌رسد. کارمندان مرکز تامینات بخطری عضوقواری در شهر خوجند محصولات شیری، کنسرو میوه و سبزیجات و گوشت قیمه نامعلوم را که به تمغه گذاری به فروش گذاشته شده بود در مغازه موسم واقع در کوچه اسماعیل سامانی آشکار نمودند. ضمن گذراندن چاره‌بینی‌های نظارتی از جانب کارمندان مرکز مذکور معلوم گردید که صاحبکار جورابای مرفیو محصولات شیری یا خود قیماق، کنسروهای میوه و سبزیجات و گوشت قیمه استحصال کننده صنایع استحصال و مهلت استفادهش نامعلوم را به خریداران پیشنهاد می‌نماید. نسبت به جورابای مرفیو پرونده حقوق ویرانکنی ترتیب داده شد. در ناحیه دوشتیج حادثه غیر چشم داشت مشاهده گردید. کارمندان آزمایشگاه نزد بازار ناحیه محصولات عضوقواری را با موادهای تشخیصی یا خود ریاکتیوهای مهلت استفادهشان کیها گذشته تشخیص می‌نمودند. پس کفالت تا کجاست؟ چنین کمبودی‌ها در دیگر شهر و ناحیه‌های ولایت نیز وجود دارد. از جمله نگاه داشتن عضوهای چهارباغ خاصه کله و پوچه و پوست در دکان گوشت فروشی، در یخدان همراه با گوشت آویزان نمودن لباس و دیگر اشیا، در یک جایگی به فروش گذاشتن محصولات عضوقواری با موادهای شستشویی، به تمغه استحصال کننده پیشنهاد نمودن تخم به خریداران و غیره. مشکل دیگری جدی در این سمت این نارسایی دستگاه و تجهیزات برای گذراندن محصولات عضوقواری از تشخیص میباشد. ما مبلغ نداریم چون مبلغ خدمتگزارانی کارگاه همیشه به فوند کمیته بخطری عضوقواری میگذارم تا اونجا اجازه ندیم ما یک چیز گرفته نمیتونیم میپرسیم همین چیزا دوزاتور بعضی با ترموستات با یک автоклав موبایل لازم است دیگر آنتیگن تو پربیرکا شیشه چوب برای تشخیص لازم است همین میپرسیم یاردم رسانم تجهیزاتای نوی که حاضر زمان میبود اگر با بهتر بود. مادامی که دستگاه و تجهیزات در تشخیصگاه و آزمایشگاه‌ها نمی‌رسد و مهلت موادهای تشخیصی گذاشتن پس محصولات عضوقواری را اهالی توکل استعمال می‌کند، یعنی کفالت در این سمت تامین نیست. در بازار مرکزی شهر ایسرافشان باشد به مقدار کلان تخم غیر استانداردی که استحصال کننده‌اش نامعلوم است از فروش بازداشته شد. در این سمت مسئولیت باید جدی باشد زیرا سالمی جامعه بایگری دولت است. سرایت‌یابی یا اینکه بین یا آن بیماری گرفتار شدن شهروندان از محصولات عضوقواری بصفت و سپس چاره‌جویی نمودن راه حل مسئله نیست. در عرفیت هم گفتند علاج واقعه پیش از وقوع. این مسئله من بعد نیز پیگیری می‌یابد. صدرالدین سراج‌الدین بهردین ظاهر از ولایت سوخت برای برنامه اخبار. در نتیجه فرآمدن ترما در جمهوری التای فدراسیای روسیه 7 سیاح به هلاکت رسید. یک قطار کشورهای اروپا در احاطه برف و سرما قرار دارند. سوختاری بیش از در سودان جنوبی سبب مرگ 31 نفر و جراحت برداشتن 10 کس دیگر شد. شرح خبرها از خارج مملکت. در کوههای کشور التای فدراسیای روسیه ترما فرآمده گروهی سیاحان را زیر کرد. در نتیجه 7 نفر به هلاکت رسید، 2 کس دیگر جراحت برداشت. بیشتری سیاحان دانشجویان ولایت نووسیبیرسک میباشند. فرآمدن ترما 2 روز قبل به عمل آمده است، ولی 2 سیاحی که نجات یافتند از سبب نبودن علاقه نتوانستند سر وقت به کارمندان خدمات داخلدار خبر دهند. کارمندان خدمات نجاتدهی جهت پیدا کردن جسد سیاحان فعالیت دارند. در قسم شمالی مضافات همه سوریه خدمتچیان حربی در رفت گذراندن عملیات ضد تروریستی چند منطقه اهالینشین را از زیر نظارت گروه‌های تروریستی آزاد کردند. اوج ناآرامی‌ها در این منطقه سوریه نمایندگان سازمان ملل متحد را نگران کرده است، زیرا بر اثر زد و خورد مسلحانه 10 نفر ساکنان به هلاکت رسیده، هزاران کس دیگر آواره شدند.
давоми як ҳафтаи охир силоҳбадастон минтақаҳои гуногуни музофотҳои ҳама, ҳалаб ва лозиқияро аз яроқи вазнини ҷангӣ ҳадаф қарор доданд. танҳо дар шаҳри ҳалаб дар натиҷаи нооромиҳои чанд рӯзи охир зиёда аз 50 нафар ба ҳалокат расиданд. дар рафти амалиёти ҳарбӣ биноҳои зиёди муассисаҳои таълимӣ ва беморхонаҳо зарари ҷиддӣ диданд. як қатор кишварҳои аврупо дар иҳотаи бориши барф қарор гирифтанд. дар Франсия ҳаво якбора сард шуда тӯфон ба амал омад. суръати шамол дар маркази тӯфон 140 км дар як соатро ташкил дод. хоҷагидорон барои талаф наёфтани ҳосили боғҳои ангур таҷҳизоти гармидиҳии махсусро истифода мекунанд. дар Италия ва Руминия тӯфон ва бориши барф ба қайд гирифта шуд. бар асари офати табиӣ 2 сайёҳ ҳалок шуда, чанд каси дигар ҷароҳат бардошт. чунин ҳолат дар Олмон ва Швейтсария низ ба назар мерасад. кормандони хадамоти дахлдор барои тоза кардани роҳҳо аз барф фаъолият доранд. дар наздикии шаҳри Тулузи Франсия навраси 17-сола вориди мағозаи фурӯши тамоку шуда 4 занро асир гирифт. кормандони мақомоти полис ба маҳалли ҳодиса омада бо ҷинояткор гуфтушунид карданд. пас аз сипарӣ шудани чанд соат силоҳ ба даст асиронро раҳо карда ҷониби кормандони мақомоти полис оташ кушод. кормандони сохторҳои қудратии Франсия дар натиҷаи гузарондани амалиёти махсус наврасро боздошт намуданд. ҳукуматдорони Франсия иброз медоранд ки ҷинояткор кӯшиши ғорат кардани мағозаро доштааст. мувофиқи маълумоти васоити ахбори оммаи маҳаллӣ ҷинояткор қаблан барои дуздӣ аз тарафи кормандони мақомоти полис дастгир карда шуда буд. дар штати лоли Судони ҷанубӣ сӯхтори беш аз 1000 ба амал омад. дар натиҷа 31 нафар ба ҳалокат расида, 68 каси дигар бо ҷароҳати гуногун ба беморхона интиқол дода шуданд. эҳтимол шумораи ҳалокшудагон афзоиш ёбад, зеро табибон вазъи саломатии чанд тан аз захмиёнро вазнин арзёбӣ мекунанд. аз рӯи маълумоти расида алангаи оташ 5 деҳаро фаро гирифта, 138 бинои истиқоматиро хароб кардааст. дар натиҷа нафарони зиёд бесарпаноҳ монданд. ҳамчунин аз сӯхтори ҷангал беш аз 10 000 сар ҳайвони хонагӣ талаф ёфтааст. дар як муассисаи таълимии наздикии шаҳри Денвери, штати Колорадои Штатҳои Муттаҳидаи Америка тирпаронӣ ба амал омад. дар пайи ҳодиса як наврас ба ҳалокат расида, 8 каси дигар захмӣ гардид. 2 силоҳ ба даст дар назди муассисаи таълимӣ ҷониби мактаббачагон оташ кушода, баъдан аз маҳалли ҳодиса фирор карданд. кормандони сохторҳои қудратӣ дар рафти амалиёти ҷустуҷӯи ҳарду ҷинояткорро боздошт намуданд. муайян карда шудааст ки ҳарду силоҳ ба даст хонандагони мактаб мебошанд. дар штати Замфараи Нигерия қувваҳои ҳарбии ҳавоии кишвари мазкур қароргоҳи силоҳбадастонро мушакборон намуданд. дар натиҷа 20 силоҳбадаст маҳв гардида, чанд ҳаммаслаки онҳо захмӣ шуд. ҳамзамон хизматчиёни ҳарбӣ дар рафти амалиёти махсус як роҳбари гурӯҳи ҷиноятпешаро боздошт карданд. аз зарбаҳои ҳавоӣ қароргоҳ ва техникаҳои ҳарбии гурӯҳҳои мусаллаҳ нобуд гардид. аз моҳи августи соли 2018 то кунун дар штати Замфараи Нигерия бар асари ҳамлаи гурӯҳҳои силоҳбадаст беш аз 3000 нафар сокинон ба ҳалокат расиданд. ҳамчунин дар ин муддат силоҳбадастон зиёда аз 500 нафарро рабуданд. дар анбори фурудгоҳи Сиуэли Британияи Кабир сӯхтор сар зад. сӯхтор дар як анбори фурудгоҳ ба амал омада дар муддати кӯтоҳ чанд анбори дигарро фаро гирифтааст. кормандони хадамоти оташнишонӣ барои хомӯш кардани алангаи оташ соатҳо талош намуданд. сабаби сар задани сӯхтор дар анбори фурудгоҳи Сиуэли Британияи Кабир дар расиши кӯтоҳи ноқилҳои барқӣ арзёбӣ мегардад. идомаи ахбор. дар ноҳияи Лаш қисматҳои харобгардидаи канали Пиёзӣ аз нав барқарор карда мешавад. ҳамасола тариқи ин канал зиёда аз 860 гектар замини таъиноти кишоварзӣ ва майдони боғ обёрӣ мекунанд. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи Лахш. барқарорсозии канали Пиёзии ноҳияи Лахш асосан тариқи ҳашари дастаҷамонаи коргарони ташлоту идора ва аҳолии ҷамоати шаҳраки Ваҳдат ва Ҷиргатол анҷом дода мешавад. масофаи канали Пиёзӣ 16 километрро ташкил намуда, ҳамасола дар фасли баҳор бар асари фаромадани тарма сарбанди иншоот аз қисматҳои соҳили дарёи он пурра харобу валангор мегардад. ин аст ки бо мақсади таъмири канал аз ҳисоби маблағҳои мақомоти маҳаллӣ, соҳибкорон ва дигар шахсони саховатманд масолиҳи сохтмонӣ харидорӣ шуда, мардум тариқи ҳашари дастаҷамона қисматҳои харобгардидаро аз нав барқарор карда истоданд. дар муддати 2 соли охир қисмати харобшудаи сарбанди асосӣ дар масофаи 400 метраи километри шашуми канали Пиёзӣ муваққатан барқарор карда шуд, вале ин илоҷи кор нест,
зеро ҳамасола дар мавсими тобистон 7 миллиону 83 ҳазор метри куб об барои таъмини заминҳои кишоварзӣ лозим аст то деҳқонон ҳосили фаровони картошка рӯёнанд. дар масири канали мазкур бештари маҳалҳо об тариқи қубурҳои оҳанини калонҳаҷм аз як соҳили дарё ба дигар соҳил гузаронида шудааст то аз фаромадани селу тарма пешгирӣ карда шавад. вале боришоти барфи зиёди зимистон боиси фаромадани тарма ва расонидани хисорот ба иншооти обрасонӣ шуд. қисматҳои дигари канали пиёзӣ марҳила ба марҳила тариқи ҳашар таъмин шуда истодааст, зеро мавсими обёрии майдони боғот ва дигар зироатҳои кишоварзӣ ҳам то рафт наздик омада истодааст. рафти корҳои барқарорсозии канал ва омодагӣ ба мавсими киштукори баҳорӣ дар ноҳияи дурдасти Лаш шаҳодати он аст ки деҳқонони шӯҳратманд тасмим гирифтанд то соли ҷорӣ майдони кишту истеҳсоли картошкаро дар қиёс ба соли гузашта боз ҳам бештар намоянд. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Лаш. чорводорони ноҳияи 5 ба дараву захира кардани хӯроки чорво аз ҳисоби алафҳои табиӣ шурӯъ карданд. боришоти баҳории имсола ба сабзишу рушди ҳар гуна гиёҳу алафҳои кӯҳӣ мусоидат кард ва аз ин фурсати хуб кишоварзони ноҳия мақсаднок истифода мебаранд. абрузодиқи азиз гузориш медиҳад. шумораи умумии чорвои калону майда дар ноҳияи 5 ба 92 ҳазор сар мерасад. албатта асоси рушди соҳаи мазкур ба захираи сифатноки хӯроки чорво марбутӣ дорад. чорвопарварони ноҳияи 5 аз фурсати хеле хуб рушд ёфтани алафҳои табиӣ истифода бурда бо ҷалби техникаҳо барои мавсими оянда хӯроки чорворо захира мекунанд. соли гузашта сабаби камбориш омадан мо зиёда аз 1,5 тонн хӯроки чорво тайёр кардагим. имсол насиб карда бошад зиёда аз 10,000 тонн ки нақшаи ду баробари нақшаи солона нақша 920 тонн мебошад. аз сабаби борондагӣ зиёд омадан имсол алаф хеле зиёд аст дар кор чуне ки мебинед. ният дорем ки нақшаро ду баробар зиёд намоем. акнун ки мавсими боронгариҳои имсола ба фаровонии хӯроки дурушти чорво муҷиб шудааст, чорводорон ва дар маҷмӯъ кишоварзон вазифадоранд ки илова ба нақшаи захира барои то 2-3 соли оянда хӯроки чорво анҷом кунанд. тавре мутахассисон гуфтанд ин алафҳо аз мунҷ, ҷав, авёс, юнучқа каҳа ки ба юнучқаи табиӣ хеле монанд аст, лола, нахут ва бисёр алафҳои дигар иборат мебошад ки барои солиму фарбе нигоҳ доштани чорво хеле хуб мусоидат мекунад. дар мавзеи теппаҳои ноҳияи 5 ҳашари якҷояи чорвопарварон бо истифода аз техникаҳо ҷараён дошта деҳқонон кӯшиш мекунанд ки ҳар чӣ зудтар алафҳои худрӯи кӯҳиро ба сифати хӯроки чорво анҷом кунанд. ин маърака дар ноҳия ба ситод табдил ёфта дар доманакӯҳҳо ва дигар мавзеъҳои сералаф деҳқонон ва худи аҳолӣ ҳам ба таври шабонарӯзӣ ин фурсатро истифода мебаранд. иловатан захира кардани хӯроки чорво ба он боис мегардад ки эҳтиёҷоти пурраи чорводорони ноҳияи 5 таъмин гардида тойбедаҳои тайёр ба дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо нархҳои дастрас пешниҳод карда шавад. ҷамъоварии ҳосили пиёзу картошка хуб идома дошта саҳмдорони замин дар фаровонии маҳсулот ва поён фаровардани арзиши он ҳиссаи арзанда мегузоранд. имрӯз маҳсули дастони деҳқонони ноҳияи 5 ба дохил ва хориҷи мамлакат бо сифати аъло содирот шуда истодааст. кишоварзон аз ҳосилнокии пиёзу картошка қаноатмандӣ мекунанд. зиёда аз 10 рӯз шид ки ҳамин ҷамъоварии ҳосили картошкаро сар кардем. дар майдони 50 сотиқ аз хоҷагӣ деҳқони Шосаид ҳосил зиёда аз 280 сентинер 300 сентинер ҳаст. фаровонии пиёзу картошка дар ноҳияи 5 ба он боис гардид ки дар радифи таъмини эҳтиёҷоти худӣ ба хориҷи кишвар ҳам имконоти содироти маҳсулот ба вуҷуд биёяд. аллакай картошкаи сифатнокро ба кишварҳои Федератсияи Россия ва Узбекистону Қазоқистон содирот карда истоданд. риояи фарҳанги истифодаи замин дар афзоиши иқтидори истеҳсолӣ, даромади иқтисодии саҳмдорон ва ба ҳамин васила беҳтар шудани сатҳи зиндагии сокинон мусоидат мекунад. дар стансияи кирмакпарварии академияи илмҳои кишоварзӣ дар вилояти Суғд корҳои илмӣ тадқиқотӣ оид ба ҷорӣ намудани парвариши пила идома дорад. ҳамчунин дар ин ҷо ба таври тавсиявӣ усулҳои нави парвариши кирмак нишон дода мешавад. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ.
стансияи ҷумҳуриявии таҷрибавии пиллапарварии академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурӣ дар вилояти Суғд дар солҳои истиқлолияти давлатӣ дар самти офаридани навъҳои ватании тухмии пилла ва дарахтони тут ба дастовардҳои илмии таҷрибавӣ ноил мешавад. натиҷаи тадқиқоти зиёда аз 20 сола офарида шудани дуррагаҳои тухмии пилла зотҳои ватании Тоҷикистон 1, Тоҷикистон 2, Хуҷанд 1 ва Хуҷанд 2 мебошад. ин зотҳои ватанӣ аз нигоҳи он ки аз ҳар қуттӣ 60-65 килограмм ҳосил медиҳанд нисбати тухмиҳои хориҷӣ бартарӣ доранд. алҳол аз ҷониби олимон зиёда аз 12 зоти кирмак ва зиёда аз 50 намуд шаҷарадори кирмак озмоиш карда мешавад. дар баробари корҳои илми тадқиқотӣ мо истиқсолата роҳба мондем. мо бо усули нав ба таври мутамарказ парвариши кирмак дар шароити имрӯза мувофиқ аст. олимони соҳа дар стансияи таҷрибавии пиллапарварӣ дуррагии ниҳоли тути навъҳои суғдиён 1, суғдиён 2-ро офаридаанд. ҳамчунин бо мақсади таҳкими минбаъдии баъзии хӯрока барои тухмии пилла дар стансия 1 гектар тутзори тухмидиҳандаи модарӣ ва дар 1 гектар минтақаи коллексионии ниҳоли тут ташкил шуда то имрӯз 2500 бех ниҳоли тути сермаҳсул шинонида шудааст ки ин заминаи ғизои зиёд барои пиллапарварӣ мебошад. соли 2018 дуррагаҳои пурмаҳсули пиллаи абришими Хуҷанд 1, Хуҷанд 2 ва дарахти тути суғдиён 1, суғдиён 2 аз санҷиши муассисаи давлатии комиссияи давлатии озмоиши навъҳои зироати кишоварзии вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон гузашта минтақабоб шуданд. чун зотҳои офаридаи селексионерҳои тоҷик аз нигоҳи агротехникӣ, ҳосилнокӣ, сифат ва дигар ҷиҳат бартарӣ дорад ва ислоҳот ҷорӣ намудани ин тухмиҳо зарур шуморида мешавад. бо ин мақсад кормандону мутахассисони стансияи пиллапарварии академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд бо институти зироаткорӣ, сарриёсати кишоварзӣ, корхонаи муштараки Виттисилк, донишгоҳи кӯҳии металлургии Тоҷикистон, донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ва дигар муассисаҳои илмии соҳаи пиллапарварӣ ҳамкорӣ менамояд. ҳадаф аз он офаридани зотҳои ватании тухми абришим ва дарахти тут, зиёд кардани истеҳсоли пилла, абришимчигӣ ва саноати сабук мебошад. истифодаи самараноку оқилонаи ҳар қитъа замин яке аз омилҳои асосии фаровонии бозор ва таъмини амнияти озуқаворӣ ба ҳисоб меравад. ба ҳамин хотир ҳайати беш аз 180 нафараи корхонаи давлатии фаръи обу керозии шаҳри Бохтар соли дуюм аст ки дар заминҳои назди муассиса ки қаблан бекорхобида буданд 18 гармхона ташкил намуда ҳосили фаровони маҳсулоти кишоварзӣ ба даст меоранд. Худойдоди Раҷаб ва Искандари Саид гузориш медиҳанд. ҷамъияти меҳнатии корхонаи давлатии обу корези шаҳри Бохтар баробари фаъолияти вазифавии худ ҳамзамон замини дохили муассисаро ки беш аз 1 гектарро ташкил менамояд соли дуввум аст ки мақсаднок мавриди истифода қарор дода ҳосили фаровони якчанд номгӯи маҳсулотро ба даст меоранд. шумораи гармхонаҳо марҳила ба марҳила зиёд карда шуда айни замон 18 ададро ташкил менамояд ки нашъунамои ҳосилбандии помидору бодиринг, қаламфор, караму боймиҷон ва дигар сабзавоту кабудиҳо хеле хуб мушоҳида мегардад. дар ин гармхонаҳо баробари ҷалб гардидани мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ба кор ҳамзамон истифодаи самараноки замини қаблан бекорхобида ва истеҳсоли маҳсулот мебошад. ба ин васила ташаббускорон ният доранд ки баробари таъмини эҳтиёҷоти кормандон ҳамзамон дар фаровонии бозор саҳмгузор бошанд. ин заминҳо ҳамаш ҳамихел бекор хобидагӣ буд. ташкил кардем мана дар мобайни 1.5 сол ҳозир мо соҳиби 18 та гармхона мебошем. мо гармхонаҳоро вақти сохтанда ба як ният кардем ки ин гармхона ба оҳанг кардагӣ 100 солаҳо хизмати мардумон мекунад. масъулини корхонаи давлатии фаръии обу корези шаҳри Бохтар аз роҳандозӣ ва ташкили гармхонаҳо дар дохили корхона ва натиҷаи он бо қаноатмандӣ ҳарф зада иброз менамоянд ки дар фурсати кӯтоҳ метавонанд хароҷоти дар бунёди гармхона намударо бартараф намоянд ва фоидаи соф низ ба даст биёранд. мо помидор хидмон шинондаем дар ҳамиҷа хидмон кулло кардагем ҳамаша хидмон айдона тайёр кардагем. маблағе ки ба даст меояд ҳамиҷа ҳисоби барои ҳавасмандкунӣ кормандон барои ки 181 коргара барои мо хӯроки нисфирӯзиам ташкил кардагем барои коргарон. албатта барои коргарон беҳад ҳам аз нархи бозор арзонтар ҳам вақте ки дар корхона дар ҳудуди корхона қадар маҳсулоташ чил истифода намебарем мебарем ҳам худамон ҳам кӯдакомон истифода мебарем. деҳқонон имрӯзҳо ҳосили бодирингро ба бозор бароварда рӯзҳои наздик ният доранд ки ҳосили помидорро низ пешкаши сокинон гардонанд. бо натиҷагирӣ аз фаъолияти босамари кори гармхона масъулин азм доранд ки боз вобаста ба замини дар ихтиёр дошта шумора ва майдони гармхонаҳоро зиёд намоянд. Худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, шаҳри Бохтар, ахбор.
بیننده‌های گرامی، چنین بودن خبرگزاریش‌هایی که تا این لحظه همکاران ما آماده نمودند و منظور شما نموده. سلامت باشید.